Калонтарин конкурс дар таърихи Тоҷикистон ва дар таърихи дунёи қадим, аз аввал то охир, танҳо ва танҳо барои мардуми тоҷик. Нафароне ки асабошон хароб аст, аз конкурс хибоб аст, пул надоранд, хоҳиш мекунем, ки ҳамин видеоро тамошо накунанд. 11 адад Лексуси 450 гибрид истеҳсоли Япония, як адад Хаммери истеҳсоли Амрико соли барои 2015, се адад мошини Тойота Ланд Крузери Прадо, як адад Лексуси рангаш сиёҳ соли барои 2012, 20 адад мошини Зефира, як адад Лексуси 570 дар конкурси мо, 17 мошини Мерседеси Е-класс. Ҳамчунин дар конкурси мо ширкаткунандагон як адад мошини знакиш инегили. Боло ин қадар мошин дар конкурси мо бо як гала портер ба хотири шумо. Хуб, бинандагони азиз, ба хотири он нафароне ки тангенро дӯст медоранд, нимта танген дар конкурси мо. Тӯҳфаи асосии конкурси мо ду адад самолёт қати лётчикош. Балони ҳамин самолёт кафидагиай, не ки як насос дига дар конкурс мемонем. Се хонаи сеҳуҷрагӣ дар диёри Душанбе ба тамоми лавозимоташ ба хотири шумо ва инчунин 100 конверти холӣ. Шумо метавонед, ки дар он дохили конвертҳои холӣ 1000 рубл, 5000 рубл, 100 000 рубл гузоред. Ҳар вақте ки дар кор шавад, мегиред, истифода мебаред. Барои дар конкурси мо иштирок кардан ва соҳиби ин қадар тӯҳфаҳои қиматбаҳо шудан, аввал бояд чӣ кор кард? Дар канали инстаграми Ташриф Халилов подписаться мекунед, дар канали инстаграми Вастан Медиа ва канали ютуби Вастан Медиа подписаться мекунед. Чӣ лайку, дизлайку, зангулайки бошад, ҳамаора меҷиқед. Шарти дуюми конкурс: меҳнати ҳалол мекунед, заҳмат мекашед, арақи ҷабин мерезонед, бо ҳамон пули ҳалол чизе ки мехоҳед, мошин аст, чизе ки ҳаст, мехаред, ҳалол истифода мебаред. Бобои Худороматин мегуфт, ки он нафарое ки бемеҳнат даррав соҳиби пулу мол мешаванду бой мешаванд, бо даррав камбағал мешаванд. Ба ҳамин хотир ба ҳаматун меҳнати ҳалол барои кор таманно мекунем.